ассалому алайкум, ман Ҷамшед Ёров ҳастам ва шумо дар барномаи тафсир ҳастед. Дар ин навбат мехоҳем барои шумо як моддаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ моддаи 683 онро тафсир кунем. Сабаби ҳамин моддаро интихоб кардан он мебошад, ки дар расонаҳо маълумот паҳн шуд ва ҳатто расми ҳамон фармон ё ин ки супориши комиссари ҳарбии шаҳри Хорух полковник Имомбердизода нашр шудааст ва дар асоси ҳамин ҳуҷҷат мо мехоҳем ки ба шумо як маълумоти бештаре диҳем. Инак пешгуфтор чӣ ҳодиса рух дод ва чӣ сабаб шуд ки ҳамин моддаро мо интихоб кардем. дар расонаҳо паҳн шуд ҳамон мактуб, ҳамон фармон, супориш бо имзои комиссари ҳарбии шаҳри Хорух полковник Имомбердизода, ки дар он гуфта мешавад, мухтасар мегӯям, ки бо фармони Эмомалӣ Раҳмонов, сарвари ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали армия, сардори қувваҳои мусаллаҳаи Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки 3 май маъракаи санҷишӣ омадабошии қувва ва воситаҳои мудофиавии ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии шаҳри Хорух ба нақша гирифта шудааст. Ва полковник Имомбердизода бо ирсоли чунин мактуб ба сардори тамоми муассиса, ташкилот, корхонаҳои шаҳри Хорух ин сардорҳоро ӯҳдадор кардааст, ки коргарони ҷинси марди аз 18 то 55 сола дар варзишгоҳи шаҳри Хорух санаи 3 май соати 7 ҷамъ оварда шаванд барои маъракаи санҷиши омодабошиашон ва ҳангоме ки агар даъватшавандаҳо ба ин маърака ба варзишгоҳи шаҳри Хорух наоянд, тибқи моддаи 683 Кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон қисми дуяш аз 7 то 10 нишондиҳанда ҷарима онҳоро интизор аст. Ин мактуби мухтасар аст ва мо дар ҳамин видео ҳатман ин мактубро нашр мекунем, ба шумо нишон медиҳем, ки пурра мазмуни онро хонед, он қадар ҳам калон нест. Ва ин ҳуҷҷатро ман дидам, хондам ва як бори дигар боз ба ҳамон бовариам устувор меистам, ки мақомоти Тоҷикистон, чӣ кормандони давлати, чӣ сардорони комиссариятҳои ҳарбӣ, чӣ корманди милисияу прокурорҳо як амали зиштеро ҳамеша анҷом медиҳанд ба гумроҳӣ даровардани аҳолии Тоҷикистон, оиди гӯё ӯҳдадориҳои онҳо, гӯё қонунҳои мавҷуд будаасту шаҳрванд ӯҳдадор аст иҷро кунанд. ҳол он ки чунин нест. ҳол он ки ҳамин моддаи 683 Кодекси маъмурии ҳуқуқвайронкунии Ҷумҳурии Тоҷикистон умуман дар бораи дигар чиз сухан меронад ва полковник Имомбердизода бо ирсоли ҳамин мактубаш ба сардорони муассиса, ташкилотҳо, корхонаҳо онҳоро ба гумроҳӣ медарорад, ки агар шумо таъмин накунед ҷамъоварии ҳамин даъватшавандаро ба стадиони шаҳри Хорух, ба онҳо фаҳмонед, ки нисбати мутобиқи моддаи 683 онҳоро ҷарима интизор аст. Агар худи Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмуриро кушоем ва бинем, ки ҳамин моддаи 683 қисми 2 дар бораи чӣ сухан мерорад, дар он ҷо умуман дигар гап аст. Инак мехонем. Якум аз худи номи ҳамин модда шурӯъ мекунем. Бинед, моддаи 683 Кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Пеш аз ин тафсир кардан як диққати шуморо ба як чиз дигар ҷалб мекунам, оиди бесаводии сардори ҳамин комиссарияти ҳарбии шаҳри Хорух. Бинед, дар ҳуҷҷат оварда шудааст, ки тибқи Кодекси маъмурии ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чунин кодекс умуман дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. маъмурии ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ нест. Кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ аст. Якум, тасаввурот надоранд, аз пеши худ дилхоҳ моддаро гирифта часпонданд. Ва аҷибаш ҳамин аст, ки ман фикр мекунам онҳо намедонистанд бо кадом модда тарсонанд, ӯҳдадор кунанд аҳолиро, сардори корхона, якум моддаро гирифта часпонданд.
моддаи 683 ин якум модда аз ҳамон боби ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ вобаста ба хизмати ҳарбӣ ҳаст. ҳамон якумаша гирифтан мондан. 683 модда чӣ мегӯяд? номаш аз рӯи даъват ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ, ба варзишгоҳи марказӣ не, ба комиссарияти ҳарбӣ аст. Якум ин номаш аз се қисм иборат аст. Ба қисми якум чунин маъно дорад: барои аз рӯи даъват бесабабҳои узрнок бо мақсади ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ. диққат кунед, ман махсус зада карда мезанам. бо мақсади ба қайдгирии ибтидои ҳарбӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нашудани даъватшаванда ба андозаи аз 5 то 7 нишондиҳа барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. қисми якум мегӯяд ки агар шумо даъватномаро гиред ва бесабабҳои узрнок, касал набошед, ягон сафарба набошед, дигар ҷо набошед, тасдиқ накунед ки шумо ҳамон муҳлат, яъне ки 3 майи 2023 сол соати 7 дар дигар ҷо будед, омода набудед, ягон кори зарур дигар доштед, ба шумо аз 5 то 7 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. ва нуқтаи асосии ҳамин қисм ҳамин аст: ба мақсади ба қайдгирии ибтидои ҳарбӣ агар шумо навоҷед ба комиссарияти ҳарбӣ. ҳоло ки тамоми шахсоне ки ҳамин полковник Имонбердизода гӯё ба стадион даъват мекунад, аллакай дар қайди ҳарбӣ ҳастанд. ино ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ дохил намешаванд. ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ агар шумо дар ёд дошта бошед, касе ки аллакай ба қайд гирифта шудааст, ин дар давраи мактабхонӣ ҳаст. вақте якум маротиба мераванд, приписной мегуфтанд, дар давраи мо ба мо медоданд, ба қайдгирии ибтидоӣ мешавад. ин ашхосе ки аз 18 то 55 соларо даъват карданд, ино ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ нест. барои ҳамин моддаи якум, қисми якуми моддаи 683 туғрӣ намеояд. ҳаминро дида полковник Имонбердизода дар мактубаш такя ба қисми дуюми моддаи 683 бо тарси ҷарима онро истифода мебарад. қисми дуюм ҳамин модда мегӯяд: барои аз рӯи даъват бесабабҳои узрнок, диққат мекунед, ба мақсади фиристодан ба хизмати ҳарбӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нашудани даъватнашаванда ҳангоми намудани аломати ҷиноят. ҷарима аз 7 то 10 нишондиҳа. маҳз ҳамин нуқта дар ҳамон супориш фармони сардори комиссарияти ҳарбии шаҳри Хорух оварда шудааст. моддаи 683 қисми 2. якбор дигар: барои аз рӯи даъват бесабабҳои узрнок бо мақсади фиристодан ба хизмати ҳарбӣ ба комиссарияти ҳарбӣ. бинед, мақсад фиристодан ба хизмати ҳарбӣ. ҳол он ки дар болои мактуб оварда шудааст ки бо фармони Эмомалӣ Раҳмон маъракаи санҷишӣ омодабошии қувва ва воситаҳои мудофиавии ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии шаҳри Хорух ба нақша гирифта шудааст. на ин ки даъват барои фиристодан ба хизмати ҳарбӣ. касе инҳоро ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунад. яъне ки ин қисми моддаи 683 низ туғрӣ намегирад ба гуфтаҳои ба тарси Имонбердизода. ва як чизи дигарро боз ба шумо ман диққати шуморо мехоҳам, тамошобинони муҳтарам, ҷалб кунам. ҳамеша дар ин модда сухан оиди ҷарима нисбати даъватшаванда мераванд. даъватшаванда кист? даъватшаванда касе аст ки ӯро даъват карданд, вале даъват чӣ хел мекунанд? тибқи даъватнома, ё ин ки бо даъвати аз рӯи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба уҳдадориҳои ҳарбӣ, даъват ба хизмати ҳарбӣ, мумкин аст ки комиссарияти ҳарбӣ бале мумкин аст ки ба сардори муассиса ташкилот супориш диҳад ки касе ки дар қайди хизмати ҳарбӣ аст ба комиссарияти ҳарбӣ фиристода шавад. ба комиссарияти ҳарбӣ фиристода шавад ва даъватшаванда мешавад. ва дар ин ҷо супориш Имонбердизода супориш ба сардорони муассиса медиҳад ва мегӯяд ки агар онҳо наоянд, онҳоро мо ҷарима мекунем.
барои чӣ имомбердизода чунин ҷазо ё ки ҷарима ба худи сардорони ҳамин муассисаҳо ки вазифадор ҳастанд, уҳдадор ҳастанд, ки коргароне ки аз 18 то 55 сола ҳастанд ва дар қайди хизмати ҳарбӣ ҳастанд, сиҳати ва саломатиашон имконият медиҳад ки ба ягон сафарбарӣ ба хизмати ҳарбӣ раванд. нисбати онҳо чунин чораро нанавистааст, таъқиб накардааст ки агар шумо сафарбар накунед, ҳамин одаморо даъват накунед, тасдиқ накунед ки ин шахсонро шумо даъват кардаед, нисбати шумо низ ҷавобгарии маъмурӣ пешбинӣ карда шудааст. фақат гуфта мешавад ки агар даъватшавандагон наоянд, нисбати онҳо парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ кушода мешавад ва агар дар стадиони шаҳри Хорух 3 май онҳо ҷамъ нашаванд, аз 7 то 10 нишондиҳанда ҷарима дар гардани онҳо бор аст. тафсири ҳамин модда як бори дигар нишон медиҳад ки сухан дар бораи омадан ба комиссарияти ҳарбӣ ҳаст, ҳам дар қисми якум, ҳам дар қисми дуюм, ҳам дар қисми сеюм, ки ҷавобгарии ҷиноятиро барои дар давоми як соли баъди таъини ҷазои маъмурӣ такроран содир намудани кирдори дар қисмҳои якум ва дуюми ҳамин модда пешбинӣ кардааст. фақат гап дар бораи ҳозир шудан ба комиссарияти ҳарбӣ гуфтааст. вақте ки онҳо ба стадион меоянд, аллакай таркиби ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба вуҷуд намеояд, чунки ин маҳалли ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ин комиссарияти ҳарбӣ нест. ин як варзишгоҳ ҳаст, вобастагӣ ба вазорати мудофиа умуман надорад, ба вазорати намедонам спорт аст, туризм аст ё ки фарҳанг аст чиз дорад. комиссарияти ҳарбӣ ҳисоб намешавад стадион. дуюмаш, диққат кунед ба мақсадҳояш, бо мақсади фиристодан ба хизмати ҳарбӣ. ҳолон ки дар мактуб оварда шудааст ки санҷиши омодабошӣ аст. ва агар ҳамин нуқтаро бо як бори дигар боз таҳлил кунем, бинем, дар мактубаш ҳамин имомбердизода менависад ки маъракаи санҷиши омодабошии қувва бо воситаҳои мудофиавии ҳудудӣ. хай фикр мекунам воситаҳои мудофиавии ҳудудӣ, ман дар қонун гуфтам, чунин мафҳум нест. воситаҳои мудофиаи дар қонун дар бораи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 5 ҳайати қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст, рӯйхаташон ҳаст ва дар он ҷо гуфта шудааст ки дар Тоҷикистон ба қувваҳои мусаллаҳаи Тоҷикистон воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ дохил мешаванд. ин чизҳои нав пайдо шудагӣ, ҳамон агар ҳодисаҳои Украинаро бинед, тероборона мегӯянд, территориальная оборона мегӯянд, ё ин ки ин ҳамон гражданская оборона будааст аз давраи иттиҳоди шӯравӣ, ҳамон бояд бошад. дар хулоси гап ман гуфта метавонам ки аз рӯи қонун чунин супориши имомбердизода ва таъкид кардани он ки агар даъватшавандаҳо наоянд бо моддаи 683 ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешаванд, ғайриқонунӣ аст, бесаводона аст ва сӯистифода аз мансаб, аз ваколатҳои хизматӣ ҳисобида мешавад. барои иҷро кардани фармони Эмомалӣ Раҳмон аз пеши худ кадом моддаи якуме ки аз пешишон меоянд пешниҳод мекунанд, бо ҳамин аз надонистани қонунҳо аз тарафи шаҳрвандон истифода мебаранд ва ба мақсаду мароми худ мерасанд. чӣ хеле ки гуфтем, ин моддаи 683 аст ва ӯ ва тибқи он ҷавобгарии ҷиноятӣ фақат барои даъват, барои ҳозир нашудан, бесабабҳои узрнок ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ навишта шудааст. маънояш ҳамон аст, ба комиссарияти ҳарбӣ. ҳам қисми якум ва ҳам қисми дуюм дар бораи ин менависанд ки ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нашудани даъватшаванда. якумаш, қисми якум, агар бо мақсади ба қайдгирии ибтидои ҳарбӣ бошад. қисми дуюм, ба мақсади фиристодан ба хизмати ҳарбӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нашудан. тамошобинони муҳтарам,
ин буд тафсири моддаи 683 ва агар давлати мо дар ҳақиқат давлати демократӣ мебуд, шаҳрвандон бо донистани ин қонун, бо донистани ҳамин модда метавонистанд, агар хоҳишашон бошад, умуман ҳозир нашаванд ба чунин маъракаи омодабошӣ. Чунки даъват ба онҳо бояд тибқи қонун бошад ва дар ҳамон даъватҳо он чизе ки комиссари ҳарбӣ аз пеши худ менависад, якумаш ки номи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистонро намедонад, кодексро намедонад, аз пеши худ як моддаеро менависад ки ягон вобастагӣ ба даъвати ба санҷиши омодабошии қувваҳои мусаллаҳу ҳайати чӣ метавонам мудофиавии ҳудудиву захираҳои сафарбарӣ алоқамандӣ надорад, онро гирифта навистааст. дӯстони гиромӣ, ин буд тафсири моддаи 683 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи даъват ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ.